дар Тоҷикистон аз ҳар 50 кӯдаки навзод як нафараш баъди таваллуд даргузаштааст. Чунин аз хулосаҳои мутахассисони Бунёди атфоли созмони милали муттаҳид UNICEF ки дар гузориши нави ин созмон нашр шуда арзёбиҳои соли 2016-ро хулоса мекунад. Гузориш мегӯяд ки дар миёни 184 кишвари мавриди таҳқиқи ин созмон Тоҷикистон дар мақоми 56-ум қарор мегирад. Ин созмон мегӯяд ки ба ҳисоби онҳо аз 1000 тифли навзод дар Тоҷикистон 19 нафари онҳо то як моҳагӣ ба ҳалокат расиданд. UNICEF дар таҳқиқоти худ хатарнок ва роҳаттарин макони таваллуд барои кӯдаконро радабандӣ карда гуфтааст ки дар Покистон, Африқои Марказӣ ва Афғонистон баландтарин нишондоди маргумири атфол ба қайд гирифта шудааст. Дар ин давлатҳо аз ҳар 22 ва 25 кӯдак як нафараш дар моҳи аввали зиндагиаш мемирад. Айни замон кишварҳои амнтарин барои таваллуди кӯдак Япония, Исландия ва Сингапур номида шуданд. ҳодисаҳои марги навзод дар ин кишварҳо хеле ночиз буда як ҳолат дар муқобили 999 то 1111 таваллуд арзёбӣ мешавад. муҳаққиқон муайян карданд ки марги кӯдакони навзод бештар дар кишварҳои даромадашон кам сабт шудааст. хатари марги кӯдакони навзод дар ин гуна кишварҳо 50 баробар бештар назар ба кишварҳои амн будааст. дар ҳамин ҳол мақомот дар Тоҷикистон гуфтанд омори маргумири кӯдаке ки аз ҷониби созмони милали муттаҳид таҳия шудааст бо нишондодҳои вазорати беҳдошт зиёд мувофиқат намекунад. Шералӣ Раҳматуллоев, сардори раёсати хизматрасонии тиббӣ ба модару кӯдаки вазорати тандурустӣ 20 феврал дар суҳбат ба радиозоди гуфт, аз 1000 кӯдаки зинда таваллуди то яксола дар Тоҷикистон 17 нафари онҳо мефафтанд. ин рақам нисбат ба 10 соли ахир 12% коҳиш ёфтааст. вай гуфт ки 50% ин кӯдакон то як моҳ ҳастанд ва марҳилаи фавти онҳо давраи таваллуд, як ҳафтаи баъди таваллуд ва 28 рӯзагиро дар бар мегирад. сабабҳои марги кӯдакони навзод ҳам пурра инкишоф наёфтани шуш ва ҷигари тифл аст ки баъди таваллуд наметавонад нафас бигирад ва ба ҳавои берун аз батни модар мутобиқ шавад. ҳамчунин кори нодурусти ҷигар дар кӯдак ки наметавонад ғизоро баъди истеъмол ҳал кунад боиси марги тифл мешудааст, афзуд Раҳматуллоев. Шералӣ Раҳматуллоев ҳам гуфт ки мизони фавти навзодон нисбатан дар шаҳри Душанбе ва Хуҷанд бештар будааст. роҳи асосии наҷоти ҷони атфоли навзод дар хадамоти дастрасу касбии тиббӣ ва сифати хуби зиндагӣ гуфта мешавад.